салом, хушомедед ба барномаи иттилоотии панорамаи ҳафта. бар асари тумани ғалис ки шаби дирӯз фазои пойтахти тоҷикистонро фаро гирифт, фурудгоҳи байналмилалии Душанбе қабули ҳавопаймоҳоро қатъ кард. То ин дам фурудгоҳи ҳавопаймоии се хачсар аз Москав ба Душанберо қабул карда натавониста, онҳоро ба фурудгоҳи наздиктарин шаҳри Хуҷанд дар шимоли Тоҷикистон фиристода шуданд. Дар ин бора Азия Плюс хабар медиҳад. Агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати Тоҷикистон аз ширкатҳои ҳавопаймоие ки ба Русия ва бозпас аз он ҷо парвозҳоро анҷом медиҳад талаб кард, ки нархи билетҳоро поин баранд ва беасос болоравии онро шарҳ бидиҳанд. Ин талабот дар ҷаласаи таъҷилии агентӣ ки 18 январ доир гардид баён шуд. Дар ин бора оҷонсии Азия Плюс хабар медиҳад. Санавбар Исмоилова 72 сол дошта омӯзгор мебошад. Ӯ дар маҳаллаи Сангин ҳоҷии ҷамоатии ноҳи Бобоҷон Ғафуров зиндагӣ мекунад. Айни ҳол ӯ дар нафақа мебошад, аммо ӯ пеши худ мақсад гузошт то забони англисиро омӯзад. Зиёда аз 1 сол мешавад ки забони хориҷиро ба тарзи худомӯзӣ аз худ карда истодааст. аз моҳи январи соли 2022 Москав рӯйхати муассисаҳои тиббиро барои гузаштани шаҳрвандони хориҷӣ аз муоинаи тиббӣ васеъ кардааст. ҳамин тариқ бо фармони раиси пойтахт Сергей Собянин муҳоҷирони бузургсол метавонанд дар як қатор даромадгоҳҳои кӯдакона аз муоинаи тиббӣ гузаранд. Дар ин бора сомонаи Спутник Тоҷикистон иттилоъ додааст. Наврези тоҷик Эмом Ҳусайн Умарови 11-сола барои истеъдоди фавқулодаи варзишиаш ба китоби рекордҳои Гиннес шомил гардид. Гуфта мешавад, ки Эмом Ҳусайн дар ҳузури доварон бетанаффус 5200 болофишорӣ, яъне арҷуманӣ анҷом дода, шомили китоби рекорди Гиннес гаштааст. Дар ин бора сомонаи Азия Плюс хабар медиҳад. То ин дам бо шумо будам ман Мафна Гадойбоева. То хабарҳои навбати хайр, сарбаланду хонаобод бошед.